салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. дирӯз Барселона аввалин бозии худро дар мавсим доир кард. ин дидори дӯстона бо тими ХИМГАСТИКА буд. ХИМГАСТИКА дастаи шаҳри Барселона аст ва дар секунда Б бозӣ мекунад. Барселона бо сабаби иштирок дар Лигаи Чемпионҳо бозии аввалини худро дар Ла Лига доир накард. барои омода шудан ба мавсим ва дидани футболбозон БАРСА ин бозиро баргузор намуд. КУМАН пеш аз бозӣ гуфта буд ки тамоми бозингаронро месанҷад ва мо имрӯз оиди ҳамин бозӣ ҳарф мезанем. рақобат бо пирӯзии Барселона бо ҳисоби 3-1 ба анҷом расид. сармураббии Барселона пас аз бозӣ бо ХИМГАСТИКА ҳарф зад. Роналд Куман бозии дастаашро пас аз пирӯзӣ бар ХИМГАСТИКА баҳо дод ва оиди баъзе футболбозон низ фикри худро баён кард. дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. футболи калон баргашт ва моро низ ба наздикӣ бозиҳои Барселона дар Ла Лига интизор аст. барои бозам ҷолибтар гузаронидани бозиҳо ва дастгирии канал ба ссилка коментария буда даромада бо промокоди БАРСА дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. аз ҳама муҳим он аст ки ҳар як бозингар 45 дақиқагӣ бозӣ кардан, зеро ба мо формаи ҷисмонӣ каме намерасад. дар ду голи аввал мо канори майдонро истифода бурдем ки ин чизи хушҳолкунанда аст. дар қисмати дуюм метавонистем голи бисёр занем. ҳамаи бозингарон бидуни мушкилиҳои физикӣ бозиро ба анҷом расониданд ки ин хуб аст. мо дар физикаи бозингарон бисёр кор кардем, акнун ба тактика мегузарем. Педри, ӯ талант дорад, ҳамагӣ 17 сола аст ва ӯ барои оянда харидорӣ шудааст. ӯ бо мо тамрин дорад. хоҳем дид ки ӯ чӣ қадар бозӣ карда метавонад. Тринкао, бозии ӯ ба ман писанд шуд. баъзан вақт бо марказ ва баъзан вақт бо канор ҳуҷум кард. ӯ қобилиятҳои махсус дорад ва бояд ба суръати бозӣ ва усули даста одат кунад. ин харидории олӣ аст. Тринкао аз Португалия омад ва барои мутобиқ шудан ба усули бозӣ каме ба ӯ вақт лозим аст. Месси, ба мисли тамрини аввал ӯ аз худ характер нишон дод. ӯ тамрини хуб мекунад, ҳатто дар рӯзи истироҳат низ тамрин кард. ӯ хеле хуб дарк мекунад ки аз ҷиҳати физикӣ бояд ба мисли дигарон рушд кунад. истеъдоди ӯ аз чӣ гуна буданаш дарак медиҳад. усули бозии мо аз солҳои охир фарқ мекунад. мо акнун бештар ба хатти ҳимоят таваҷҷӯҳ мекунем. аз ҳама асосӣ барои мо ин ҳаракати тӯб ва ёфтани мавқеъҳои холӣ дар миёни ниммуҳофизатгарони рақиб аст. мо аз БУДА ин кор мебароем, зеро ниммуҳофизатгарони беҳтаринро дорем. чуноне ки мебинем, Куман аз бозии футболбозон розӣ будааст. ӯ футболбозони ҷавонро низ таъриф кард. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба 5 чизе ки баъди пирӯзӣ бар ХИМГАСТИКА фаҳмидем. якум, Дембеле пас аз 342 рӯз гол зад. моҳи октябри соли 2019 Дембеле ба Севиля охирон голи худро зада буд. бори охиру моҳи ноябри соли гузашта бар муқобили Боруссия Дормунд бозӣ карда буд. ба Дембеле 5 дақиқа лозим шуд то ин ки берун аз ҷаримагоҳ гол занад. агар ин мавсим Дембеле дигар ҷароҳат набардорад, метавонад ки ба формаи қаблии варзишиаш баргардад. ӯ таланти бисёр хуб дорад. бо ҳарду пояш хело зарбаҳои қавӣ мезанад. дуюм, бозии боварибахши футболбозони нав. Педри дар 45 дақиқа дар пушти ҳамлагар бозӣ мекард, аммо бештар ба канори рост мерафт ва истеъдоди худро нишон медод. Тринкао дар қисмати дуюм дар канори рост бозӣ кард ва беҳтарин буд. сеюм, Каутино гол зад. Каутино аз иҷора баргашт ва дар формаи хуб қарор дорад. ӯ дар нимаи дуюм дар мавқеи ниммуҳофизатгари ҳуҷумкор қарор дошт. аз пеналти гол зад ва қариб буд ки берун аз ҷаримагоҳ голи зебо мезад. дар он мавқеъе ки Каутино бозӣ кард, барояш хело хуб аст. Куман бояд бештар ӯро дар ҳамин мавқеъ истифода кунад, то ин ки ӯ фоидаовар гардад. Алина низ аз иҷора баргашт ва худро хуб нишон дод. чорум, дебюти Ла Масия. солҳои охир Барселона оиди истифода накардани дастпарварони худ танқид мекунанд. ростам мегӯянд, зеро Алкантара ва Беларин ки БАРСА хариданияшон ҳаст, мактаби Барселонаро гузаштанд ва ба тим нодаркор шуданд. акнун ба гуфтаи Куман ӯ ба академияи Ла Масия таваҷҷӯҳ мекунад. ба ғайр аз дебюти Тринкао ва Педри, ҳамчунин он нафароне ки аз иҷора баргаштанд, ду бозингари Ла Масия дебют доштанд. Иньяка Пеня ва Конрад де Лауфенте бори аввал ба майдон баромаданд. ҳарду дар қисмати дуюм бозӣ карданд ва хело ҳунарнамои олӣ доштанд. панҷум, таъссуротҳои аввалин. Куман 22 бозингарро истифода кард. ӯ пеш аз бозӣ ин чизро гуфта буд ки ду ҳайъатро истифода хоҳад кард. барса бо нақшаи 4-2-3-1 бозӣ карда аз прессинг истифода мебурду шумораи пасҳо хело зиёд буданд.
дӯстон, бозии аввалини КУМАН нишон дод ки агар ба футболбозон бовар карда шавад, онҳо метавонанд ки хуб ҳунарнамоӣ кунанд, махсусан бозигароне ки бо маблағи бузург харидорӣ шуданд. иваз кардани рақам ба Гризман ва Каутино кӯмак кард. ёдовар мешавам ки Каутино рақами 7 худро ба Гризман дод ва худаш рақами 14-ро гирифт. Каутино, Гризман ва Дембеле дар сатҳи олӣ буданд ва онҳо дар мавсими нав фикр мекунем ки дар ҳайати асосӣ қарор мегиранд. Он футболбозони ҷавоне ки ба майдон баромаданд, бояд ба онҳо низ имконият дода шавад, зеро дар мавсим ба ғайр аз Лигаи Чемпионҳо, Ла Лига ҳамчунин ҷоми Испания аст ки онҳо метавонанд кӯмакрасон бошанд. дар сурати ҷароҳат бардоштани бозингарони ҳайати асосӣ низ ба майдон баромадан метавонанд, вале БАРСА ҳатман бозингар харад, дар хатти ҳимоя ва нимуҳофиза ақаллан як бозингарӣ даъват шавад. усули бозии Барселона низ дигар мегардад ва акнун БАРСА талош мекунад ки аз ҳозир сар карда бидуни Месси бозӣ карданро омӯзад. Химгастика тими заиф аст ва Барселонаи ҳақиқиро мо дар бозӣ бо тимҳои Ла Лига хоҳем дид. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСА ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.